ассалому алайкум тамошобинон ва ҳаводорони канали Libos TV. имрӯз дар бозори Корбонӣ мувофиқи хоҳиши шумо ки чанд хоҳиш ки ин чаканора навор бигӣ мо ҳам натонистем хеле вақт ютуб ба набудем. барои шумо сар мешавад имрӯз чаканои дастдӯз ва попри. марҳамат, наме чизое ки шумо дидистен дар наме экран ё дастдӯзан. гулдузии кӯчукои худмонам дастдӯзан. матлабушон хушбои ранг фангушон намебирам. Ришти куза қадзадагиам. Сарандоз ҳам дора хатиша? Сарандоз дора, тоқи дора, украшин дора. Украшини ҳам дора хати? Ҷада нишон томатсен дам ҷа хуш мешава нархш да? Нархи ё чандия? Нархи ё 4000 дорам. 4000 сомони ҳа? Бале. 4000 сомони украшиниш хатия, ози украшиниш ҳам нишон метем. Украшиниш бо дига хелтара. Ина марамат бибинед. ё фарқиятшон чия? Фарқиятшон ки ранг намезананд ё вообще бад дастдӯзан. Дастдӯзиш нахе маълума ки дастдӯзай. Або доран ё чӣ гуфтем? Попри дора мошина қадзадагиам. Поприяшон мошина қадзадаги бидастан. айҷози шумо сарандозаша уҷа ҳастая нишон метем. Комплект кадаги муз мебинанд. Ози бо ҳастая бо мо комплектошон нишон метем ки ҳамиё комплектошон чхели анқати сарандозошон чхела. Ина маълумат ҷада ҳастая бо ана ҷада бо ҳастая халатш катия. ё бо моделои навана. Ина новинкора бинед шумо ё новинкошон халат хат карда кирта қати халат баъд бурукшам ҳастан. И бурук надоранд. Бурук доранд у халатои дароз. Айёш доранд? Ё поча доранд, ё поча бурук доранд. Ё халатан, ё киртан, халатан, тоқиян, сарандозай. Ана ё сарандоз қати бидастай кирташ ё поча надошта бидастан. Ина марҳамат моделоша шумо бибинед кадомида ки маъқулай. Фақат шумо занг мезанед, заказ мекунед. Просто так напурсед. Ин видеоро то ахира тамошо кунед. Мо даже нархошон ҳам гуфтестем. Ана яро бинед осинош чхелай. Ина осинош чхелай бо айтаи хеле остинча дора. Хай модело беҳад фасон. Дига хел. Ҳастай не хеле осинош калон. Ҳастай бо майдаш. Мо я хеле я шуморо нишон метем. Марҳамат ёро бинед ака. Ё сереброн ё просто хам украшения? Не, ё простоя. Простоя. Ана марҳамат бинед ё сарандоз ин гуфтагитон ана марҳамат бинед сарандозша. То пойна. Ина марҳамат. Ана изарча ина украшения ки мебинед касе ки мегирад 4000 сомон ина ё падарка мешава. Ха ё ака серебро нестан неки фасона. ҳам чалашай, ҳам дастмонашай, ҳам гарданбандай, ҳам гӯшворшай. ҳам инаи чӣ мегӯянд пешонда ҳамаш ҳастай. хобши ки шумо метавонед ки омада харидорӣ мекунед ай бозори Корбон. ма ҳамаша ай як лав мегирам. шумо хушро бибинед маъқулотуна скриншот мекунед фақат мепартоед. ина марҳамат бинед фақат скриншот кунед нарх напурсед. вақте ки менависед нархше намегӯм иҷада дастдӯзош 4000 сомон. мошина қати духтагиё чанд сомон? 1000 сомон. Мошина қати ай 800 сомон сар мешавад. Ай 800 сомон сар мешавад то чанд сомон? То 2000. То 2000 сомон мошина қати ҳам бидаст. Айнаи сав сар мешавад. Усташ ҳамаш глои наван. Инаи сав сар шидагӣ тараф ҳама глои навай мисол ки порина нестан наван. И комплект ина тоқи гли анор айна. гли анор гап зани ки хушру маълумоте ки бифаҳма. Ина гли анор новинка аниё. Ям украшениш катиай. Саузи талха дадагин тёмни шромадагин. ҳам и ака чӣ беган ира? И сарандоз ё ки чӣ? Сарандоз шая. Сарандоз. И сарандози калон ай. Майдан эс сарандозш 3 метра. 3 метра ҳа? сарандозиш калон будааст. ҳамаям ё ҳами хел чӣ дорам. мисол касе ки мехоҳад заказ кунад бо мувофиқи ҳами размери худаш заказ мекунад ё дузанда дорам дузанда духта шумода метиҳанд. ина марҳамат ё и чия и гил кашидаги шавли тайёр мешавад. и гили кашидаги ки оли тайёр нашидааст. ина марҳамат бинед гило шавра пеш бигирен гило хушрои тоҷикиён. ина гило ки оли надухтан ё барои дастур тайёр кардагианд. хай одам камтарак бисёр шидаги ҳама ин чизо ҳастанд. ина марҳамат и тарафа бинед ана дабора ё гап зинака ё ҷое ки кадоме ки фата намемонанд пӯшидани ку ё милли тоҷикиян барои никоҳ барои фотиҳа ё дастдӯзан унуш дастдӯзай нархи чанд
Иш 2000, иш 7500. Иш 7500. Зависит ай чӣ мекунад? Ай духташон, ай духташ нагина. Ай меҳнате ки кардагиан ку даст қати духтагиан. Серкурош қиматтарани, камкурош бо арзонтара. ин чанда прокат шакар? Сар мешава ай чанд то чанд? Ай чанд то чанд? Ё ай 2000 сар мешава то 5000. Ай 2000 то 5000. Ана чале ки шумо пеш мебинин, иҷода кори дастӣ ай, кори дастиро медонед чанд қинай, нигоҳ кунед чӣ хел духтагиан. Ё ҳамаш дастиам, кори дастӣ. Ина марама бинем. Ай пеш бубинем бу хушрӯтарай, чизе ки нас шумо дидесен агар экран да битова. Ё кораш беҳад зурай. Нигоҳ ки дастӣ духтагиан. Дасти духтаги қойдаги. Ай 2000 то 5000. Ҳам одамое ки мисол фата пӯшидани намемонанд, мисол одамое ҳастанд ки намехоҳанд ки арӯсошон фата пӯша, метавонанд ки найхели миллӣ кардагиам тоҷикӣ. Шумо найхели заказ кунед барои арӯсотон, барои шиносотон. Ин тараф сар мешава бо дигар хел куртои арӯсӣ, гап занед дар борашон. Бале ё куртои Ӯзбекистонанд. Хадмондози бисёр гирифтасан ё. Ё ай сар мешаванд ай 500 сум айно бологи оно 500 сума дорем. Ва ё 500 сума ҳа? Бале. 500 сума, 600 сума сар мешава. То 7000. То 7000. Намиё ки ҳозир пешто на ё чанд ҳазора не? Ё 7500 ша, ини 2000 ша ина. Ина 2000, нишон бите як як та. 2000. 2000 ай. Ина модело 7500. Иш 2500 ай. Ина фиолетови қати, ина кабуташ 2000 ай. Ина зардузё шуром. Ё чанда? Ё 2500. 2500. Цветок шрух дора, савзи тёмняй. Аҷоиб ромадагиан ё. Чанда нархи вай? Ё 2500. 2500. Ина ёш остинош ина хели айна. Фаҳмов. Ё калонон. Ина ё 7500. Ами хурям султано ҳамиён ё диган чизона? Султано ҳозира ё. Ҳамиё? Ё ҳозирашан пешинош будан ӯ акода бигем ки арзонтаран ӯ кашо. На марамат. Ё хурям султон будаста. Хурям султоно? Бале. Хурям султон. Ина барои арӯсо будаста. Сафедаш ҳастай. Кам тарак буроша. Кам тарак бурда бина. На сафедаш. То поёша ина ман нишон метем. Ай пеши пушт ё ҳама санг загдаста. Нархи чандай? Ё 7500. 7500. Ина ка васмиклинка меган ё. Шу айна разрез. Чӣ меган? Васмиклинка. Васмиклинка? Бале. Ина ми клинкуро ҳисоб мекунад васмиклинка шу меган разрез қати шурон ё. Разрез қати. Задузё созан сиё намешан ё. Ина марҳамат бинен шумо ай пеш. Ина ёш халатои мошинаги гуфтем ку кистои халатоша. Мошина катикагия, духтаги. Мошина катикадаги сифати тоза. Чандай нархи ё? 5000 сомон. Бале, ин ҳам тоқи дора, ҳам сарандоз дорай. Ин ёш хай Туркия гуфтам ку 7000 турки. Ами хурям султан амияй? Хурям султанои Туркия не. Ина марамат бинен хурям султан. Оригиналш марамат бибинен. Нархи 7000 сомон будай истеҳсоли Туркия. Ина марамат гарданбанд дора. Тоқи дорад. Хай миёнбанд, гарданбанд, миёнбанд. Хай дигаш ҳамаш ин материалша намедонам чӣ боша. Материалш чиай? Ҳам номаълум. То пасша нишон метем. Як тош медонӣ? Мо ай дуртар бигирем ки шумо бибинем. Камтар амира то метем пеш чапка. Як чизое ки шумо мебинем. Ира хурем султон 7000 сомони нархаш. Ина кадоме ки желани дора хариданда метавона ки занг бизана. Ира мо ай пештар мегирем. Хай, анахе. Ина марҳамат бинен, хурем султон. Ё духтаги ана, нагинои ами духтаги будастан. Ё клекадаги нестан. Марҳамат кадомида маъқулай. Шумо занг бизанед, мо шумода дастафкор мекунем. Як бор дигар такрор мекунем ки кадомида ҳамин чизое ки ози шумо дар экран дидестен то 7000 сомона либосои арӯсӣ. Ина ё Туркия ана? Чанда? Ина ё индиски будастан. Нархи ё чандай? 2500 сомон индиски. Хай ягонта агар ҳиндича боша, метавона ки занг бизана. Ина барои ҳиндичо. Бохи сарбаланд обод бошед. Видеоҳои ояндаи моро тамошо кунед.
خدا حافظ.